алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз боз ҳама шумода паплинои распродажаи 100 сомона нишон медиҳам, барое ки 90 сомонаро нишон додам, ҳеҷ кам нагирифт. Ҳама бо ҳамун 100 сомонаи худ мона пурсидан. Барои сангои 100 сомона хушрӯзадагиай качествошам зурай. Ина ира бинай чӣ фасонай 100 сомон. Айди либос боло равон мекунем духтарако. Ина як либосаш 100 сомон. Марҳамат дархост кунем, доставка мекунем. Пушаймон намешед, барое ки паплино дар ҳақиқат ҳам паплинои якум сорти фасонан. Ана инош боша, ина бай рамашка. Ирам хушрӯ мехаранд духтарако. Марҳамат духтаракои хушрӯ немхе санги хамилёни тоза, санги зиёдаш кати шумо ҳамина метавонед ки 100 сомон харидорӣ кунед, лекин айди либос зиёд гирем ба доставка мекунем. Инаи зардакаш хушрӯакай ҳозир бо дигар шама шумода нишон метавам. Тамошо бинед, иша бинен, ишам бо хушрӯай. Ира бо нусхаш санги лолача задагиай. Сангаш наздик шай. Ҳамин лолачаам санги наздик ҳам мезананд, санги дура мезананд. Фаҳмиден намин ваёша ҷоша растаяниша. Барои ҳавай духтарако марҳамат аз анами 100 сомонаҳомон харидорӣ кунен. Мана ин санги дизайн дора хамилён, анаи гули фасон, аиам хушрӯ мехаранд, гули хадавой. Марҳамат духтарако. гулмайда пурсида буданд духтарои мо. Ина гулмайдаам овардем. Метавонед аз анами санги дизайн, анзами қолаби дизайн аз гулмайдаш интихоб кунед. Хулас ҳамашон хушрӯвай духтаро бе таъриф. Касое ки гирифтагӣ ҳастанд аз борои мо медонанд чон ки сангои мо чӣ хелай. Яъне се ранг дора, се ранги фасон. Мана материалодам гап нест, материалои ғавсаки ваяй якум сорташ. Инаи гул хушрӯвай навинка. Марҳамат метавонед аз инам гирен. Мана ҳамаи ҳамино гулои навинка барои шумо духтаро аз продажа. Анаира нағз мегиранд, аз ин ду ранг астай. Мана сурхаку савзакаш бисёр мегиранд аз мо. Шумода ман пешниҳод кардам ки каседа дар кор боша, марҳамат метавонед дархост кунед. Анаи фиолетви. Хулас ҳамирӯзангӣ ҳамаш 100 сомонаяй. Кадом меша ки мегирен 100 сомонаяй. Мана санги хамилён. Игилам гули хушрӯа, гули комбахтияй. духтарако ина гули хушрӯе ки шумо пурсида будед анами гулай. Мана аз ия се либос мондагияй. хоҳишмандо метавонед дархост кунед. ҳозир боша ман шумода бо ваёша нишон метиҳам. розвиёра хеле медонед малиновый ранг ҳозир мода шидагияй. исол ҳама қариб ми сангое мегира, гулое мегира ки ранги малиновый дошта бошанд. инами якташа намияй. ин сангои наздики хушрӯ. марҳамат бо ҳамин 100 сомонӣ метиҳем. лекин чӣ хеле гуфтам аз дута боло гирем духтаракои хушрӯ. баъд доставка мекунем. нешабин аҷоиботай. ин нарх духтаро ин намудора намеёбен. ҳам и сифата, ҳам и намуди санго, ҳам хеле фасонора. хулас беҳад хушрӯанд. ина ҳозир бо яктай дигаша нишон метиҳам. ана гули бренда ира зури бад мегиранд. ана метавонед дархост кунед. заминаш сафед нестай. заминаш хеле камакак серичай, кабучаям хеле ай заминаш. ана як гули нағзи дигара нишон метиҳам. некем и сангаш не, санги дигарша. и қиматтаракан санги дигарша. ина нигоҳ кунед, и сангошо наздики бада 140 сомонӣ инора метиҳем. мана иям аз дили бос боло гирем ба духтарако. диден сангои наздик чӣ хел мешава. ҳами дуташ дар амҷа 140 сомонаям. лекин беҳад хушрӯай. ҳамин сангаш вобаста материало ба санг. диден аҷоибак хушрӯ мегиранд ира. ҳар рангшам ранги фасонай. ҳар душам мехаранд. мана пушаймон намешед духтаракои азиз. метавонед дархост кунед. на духтарако инами ду либос мондагияй беҳад хушрӯа. ира 180 сомон мефурӯхтем. ҳозир ҳами ду либос мондай. хулас
140 сомонӣ метим. Марҳамат. Анаям амхе сангошон аҷоиб бисёрай. Вақте мепирсанд санги зиёд, мана марҳамат санги зиёд ана михе мешавад духтаро. Мана 140 сомонӣ. Анами санги беҳад дибар наздикаш. Имада маъқул шид хушрувая пеш духтарако. Хулоса кадомиш ки дар кор мешава, шумо скриншот кадамада партоен, мо доставка дорем.